ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорои сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютубу мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, чӣ хеле ки дар обложкаи навор ба шумо эълон кардаем, яъне ки имрӯз фақат Astra F-ҳо аз 16 000 сомонӣ сар мешава. ҳаста ҳамин гуна, ҳамаш хеҷибеке бардоро, хеҷибек караван, хулас ҳамин мошино. касоне ки дар канали мо наомадагиян, сарости ма намешем бардоро, як таи лайка мезанем, дар канал подписатсия мекунем. агар бошад чунин мошинҳо ё ки хонаҳо, замин, квартира, техникаҳо, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯи навор буда дар WhatsApp, Telegram, имо метавонед ки шер бачаҳо муроҷиат кунед. Авто ТВ ҳамвақт дар хизмати шумо дӯстон. гап ачко намекунем, зиёд намекунем бардорои азиз. хулас хайхтон тамошо кунед навори имрӯзара. фикр мекунем ки маъқултон мешавад видео. хуб, мегзарем ба эълони якум. эълони якум чие дӯстон? Чӣ хеле ки хитон диден? Opel Astra F соли 1993 дар шаҳри Кӯлоб аст. айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб, бензини газай, коробкаш механика, мотори 1.6, 16900 сомонӣ, қариб ки 17000 сомонӣ бардоро. рақамҳои 201 77 77 32 марҳамат занг бизанен. ҳамин нархе ки бардорои азиз хитон дида истодаен, нархи охиронай. ҳуҷҷати солона ва утилизатсия надора. хуб, дискаҳо нав, балону хай дар ҳолати миёна қарор дорад. дарни мошинам бад нест шебачо. хулас, касоне ки дар ҳамин Кӯлоб ҳастен, як аз наздик автомобила бибинен, 16900 сомонӣ, қариб ки 17000 гуфта истода. ба дуюм эълон мегзарем дӯстон. эълони дуюмон Opel Astra F соли 1992, айни ҳол дар шаҳри Туз қарор дорад. ин мошинча дар ҳамин шаҳри Туз бардорои шаҳри Туз буда, ина марҳамат 14000 сомонӣ нархи автомобила кардан. рости гап, мошин мега чанд қайд дар хона ховай. агар мошин беиста хит ба хит бардоро вайрон мешавад, хитон ира медонем. соли 92 дар шаҳри Туз 14000 сомонӣ нархи автомобила карда истодаан. бензини газ, мотори 1.6, коробка бошад, механика. касоне ки харидор ҳастанд, рақамҳои тиселда занг бизанед ё ин ки WhatsApp якада муроҷиат кунед. 938 23 05 05. ҳолатш бад нест бардоро, состояниеш нормальни, просто мошини ховай, ҳуҷҷат ҳам надора, гуфтаонтон бардоро. ба эълони сеюм мегзарем. эълони сеюмон чие? бениҳоят эълони хуб дар ҳамин Кӯлоби Бӯстонии худмон қарор дорад бардорои азиз. соли 94 25000 сомонӣ гуфтесан. бензини газ, коробка бошад, механика, моториш 1.6 простой, оддия бардоро. танаша бинен, ҳолатша, кузофи мошина, тозагии мошина хитон бинен бардоро, баҳоптен. краска талаб нестай, баллони 80% дора, мотору коробка да ҷавоб мега. хулас, одамои фақат конкрети агар занг бизана, бо хайк харидор бошен, агар мақсад аз наздик омада бинен, боз насиб боша муомила мекунем мега. дар Кӯлоб аст 25094 сол. ҳози бовар ки агар ихили состояниеро дар ин нарх наметавад бисёр ҷуда. ба чорум эълон мегзарем дӯстон. як тага автомобили сафед Opel Astra F дар шаҳри Душанбе аст бардоро. соли 93 караван. мо вақте ки дӯстони азиз дар синфи 9 будем, дар бозори Меҳрабон ароба мекашидем. бизнесменҳо бисёраш аз регар ҳамхеле автомобил доштанд. мақсад мезадан помидору бодринга, яъне ки савдо. касоне ки савдогар бошанд, агар ин автомобил ба шумо покриват мекунад. мақсад 17000 сомонӣ, газ, бензин, моториш вагон ай рости гап. маслан нав бо савдо мешава. ҳамон инсоне ки мақсад аз наздик мебинад, як ваҷдани мекунад. мотори 1.6 дар Душанбе ай, газ, бензин. рақамҳои 501 01 70 60 марҳамат занг зада муроҷиат кунед. ба панҷум эълон мегзарем дӯстон. эълони панҷумон Opel Astra F боз караван дӯстон. 92 солиш 92 дар ваҳдат аст. айни ҳол 18000 сомонӣ нархи автомобила карда истодан. 18000 сомон, газ, бензин, мотори 1.6, коробка бошад, механика. рақамҳои 91 44 44 82 марҳамат занг бизанед. мошин на хадуай, аккумулятор, мотор ҳама нав.
балоно нав, утилизация дура. Хулас дига мошин ҳолатш конкрет не срочно пул дар кора 92 сол дар ваҳдат 18000 сомони нархи автомобил карда истодан. Ака қайтон устобари шахсоне ки мақсад нав мошин харидани шербачӯ хеле одам ҳастада нав мошин харидани ҳастен ягон одаме ки мақсад мефаҳма ҳамаро қайтон барембоз ягон дар дига биё агар нархша майда арзон када мегирем. ба 6 миллион мегзарем дӯстон. аз тарафи дигармон дӯстон дар айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад соли 1993 16000 сомони нархи автомобил бензини газ коробка бошад механика дӯстон мотори 1.6 оддӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 та чашкаш навай 4 балончаи дигаш бардор навай мотор коробка гарантияш қатӣ ягон камудӣ надорад простаки камтар як машин краска талаб шидагӣ тамом шахсе ки боша ин машина бигира ва бардор як краскаш кунад тамом газ бензин кор мекунад харидори аниқ боша агар занг бизана меган боз муомилаи хуб ҳам дорад. бинед дӯстон чӣ хеле хуб рақамҳои 988 92 99 92 марҳамат муроҷиат кунед. ба ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. боз аз тараф бениҳоят тоза бовар кунед агар ин танара бинен тана ранги танаи Арнолд Шварценеггер вори хеле бақагӣ айда вал тас мекунад. хулас 94 дар Душанбе аст 24000 нархи автомобил карда истодан. утилизация документ дора бардору мотор модель газ бензин кор мекунад занг занен касоне ки мақсад харидор ҳастанд меган боз муомила мекунем бардору айни ҳоли иҳоладаи системда мақсад шумо мошин дар ин нарх бовар кунед агар дар бисёр ҷор намевен агар шабона ҳай кунен назди потон бардору света музика ворӣ кардагӣ мотори 1.6 дар Душанбе 94 сол 24000 нархи автомобил коробка механика рақамҳои 915 55 56 09 да чико кунем бардору занг зада муроҷиат кунем бардору меҳнат мекунем хоҳишмандам якта лайк кора бизанед аз шумо ҳеҷ чиз намеравад ана ин мошинам бениҳоят мошини хуб аст ман давомашам мегӯям тун гӯш кунед ака 21000 ака холаш чӣ хелае дар Душанбе аст 95 сол хеҷбек хаки света бисёриё нағз бисёриё нағз намебинад бензин газ мотори 1.6 коробка бошад механика рақамҳои 918 19 24 28 марҳамат занг бизанед 95 соли тоза мега 4 балони пачка дорад 4 дискаи престижни дига дорад бардор ҳуҷҷати солона дорад утилизация дорад мотор модель мотори коробка соз хадоям соз магнитофон калонка бардор мехона гӯшод меҷимба ҳамин қадар ки аз ин дига бардор пас намешавад. бинед чӣ хел автомобили хуб дар канали мо вомехӯрад. дӯстон ба маълумотум расони мақсад агар бошад чунин машинаҳо барои савдо кадом моделиш мақсад набоша метавонед ки дар аввал ва ҳам дар охир навор рақама мондагӣ муроҷиат кунед. бана ҳам эълон мегзарем анаи аз тарафи бардор 91 солай 91 баъзе автомобило бардор мебинед рехтагиай погиза ҷазир яъне ки ягон кас харидориш намекунад. дар ноҳияи ҷаббол расул файниҳол қарор дорад 24500 сомони нархи автомобил карда истодан 91 сол холи газай бензин аралаш нест ки мотор ҷазир шавад ё бензини холӣ ё гази холӣ бардоро ё мотора мақсад ҷазир намекунад. хатон медонед хай коробка механика рақамош 919 33 24 26 марҳамат занг бизанед. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хадои коробка утилизация техас мотор балоно 100% классика ҳамин чизо ё мушкил нест калонкош ҳамаш мақсад кор мекунад крило хрӯштагӣ нест мақсад чот кайбадай машин просто ки солш ка наметавонад. баъда ҳам эълон мегзарем дӯстон ба фикрам ки навор қызиқ рафтесай ай тамошобина бардор чишмотона намекунад айгури навор ман аз ин бениҳоят шодам. Opel Astra F соли 1995 дар айни ҳол дар ноҳиякони Бодом қарор дорад 20500 сомони нархи мошин карда истодаанд бензини газа бардор мотори 1.6 коробка бошад чи механика дар он мошин бардор бад нест ҳолат салонш тозакай классика бақаги гуфтам кам рақамҳои 929 22 40 80 марҳамат занг бизанед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад техас мотор утилизация дора бардор бисёри баъд яъне ки арзон намешавад мумкин ки ҳамин 1000 1.5 максимум мумкин 10000 дига ака арзон кунад. хулак сигаб чико кунем бардор ҳамин рақамҳое ки гуфта гузаштам охириш 40 80 занг зада муроҷиат кунед.
شربچه‌ها رسیدیم به آخر برنامه. خواهشمندم لایک را بزنید. از شما هیچ چیز نمیره. در کانال ما подписаться کنید. ماشینا باشه اگر میتونید که مراجعت کنید. در نمره بعدی میگیرم چوتکه کرده ریکلام میگیرم. بهره بینندگان چیکار میکنم رو پیشکش میکنم. با شما من تشکر میگم که تا همین دم با ما بودین. نوار ما را قدر کرده تماشا کردیم. از این میندار دوستان. تا نوارهای آینده خدای یار و مددگارتون باشد. پناهتون به خدا دوستان.